اوه سلام سلام چخیر شما سلامتون خوب یک دو سه چهار هوپ Abi, من فوتبالیستم. تیمستی. گفت فوتبالیست من فراموش کردم سلام علیکم یک دو سه برگونی عزیز اینجا من فکر کردم که از یک حربای شرقی با толор ворид шудан аммо бинед лекин инҷо футболбозон ҷамъ омадан муқобили калеб бо як ҳаракат мекунем хоб тамошобинони азиз бинандагони гиромӣ қадр шоу барномаи варзиши қавитан аст ки ин навбат назури шумо мегардонем ин навбат меҳмони барномаи варзиши қавитан чеҳраи шинохта футболбоз мураббии фк душанбе дар дивизиони дуюм албатта инчунин мураббии наврасон ва кӯдакони дастаи фк душанбе калиб ба забони тоҷикӣ албатта қобилам гӯем хато намекунем чун аллакай меҳмон нестанд аллакай ҳамватани мо аст дар ҷумҳурии тоҷикистон онро ба сар мебарад ва наврасону кӯдакони моро ба варзиши футбол ҷалб мекунад тарбия мекунад то ки наврасони мо ҷавонони мо ба футбол майл ронанду қавию нерӯманд бошанд хоб бинандагони азиз хуш омадед калиб ба шоу барномаи варзиши қавитан барои мухлисон чӣ гуфтанӣ хуш омадед شما فرق کردیم ما آمدیم اومدین شما اومدید نه ما اومدیم نه همین چیزا طولوری ورزشی نه طولوری ورزشی ما کار میکنن برای ما همینجا بازی چی هستیم ما گپ میزنیم دیگرش هم میفهمن میفهمم بسیار خوب من بیاد در آغاز برنامه ورزشی قویتن از چی شروع میکنم ما در شبکه اجتماعی در اینترنت ویدیوی شما رو دیدیم که شما برای نوراсон و کودکان یک روح بلندی خاصه پیشنهاد کردید چی گونه همین کار رو کردید مثلا наврасон و ҷавононро таъкид кардед гуфтед ки машқ кунед ба футбол рӯ биёред аз куҷо шурӯъ шуд чӣ хел сар шуд мо бозӣ кардестай ку бале на аммо рӯзаи дуюм лига бозӣ кардестай баъд сиёмка кардем ман худам нафаҳмидем сиёмка кардестай буд барои чи кори мара чикали бозӣ кардестай аммо вақтай ҳаттогиша фаҳмондан дар корай вақт мо бозӣ кардестай гап задестай гӯш накардестай буд بعد یکم تایم برآمدی ما کتی و یوت کانتا ساختار گپ زده برای چی کودک نیست همش 20 ساله بالا 19 ساله بالا بود با هم کلی بوده بعدی بازی بریدین بایدم نه هیچ گپ نیست نگونی عزیز من بسیار خوشحال هستم که امروز یک فرد که از کشوری ما نیست هموطنی ما نیست اما بینید زبانی زیبایی دری شیرینی توجیکی رو چگونه صحبت میکنه سخن میکنه من حتی خینتر مرکبتر به زبان ادبی صحبت کرده ایستادم لیکن درک میکنه صحبت میکنه тамошобинони азиз акун имрӯз дар барномаи варзиши қавитан келеб не албатта мо келеб талаффуз мекунем лекин номи тоҷикӣ комрон биёд хубтараш ман комрон талаффуз мекунам комронро аз санҷиши сури бадани шоу барномаи варзиши қавитан месанҷем шабакаи моро тарк накунед ҳамроҳи мо бо телевизиони варзиш ва комрон келеб бошед аз куҷо шурӯъ шуд футбол дар дили шумо дар давлати худам дар давлати худатон ай гана да гана да бисёр хуб чӣ хел ба тоҷикистон омадед дар онҷо дар гана ба футбол чӣ хел маҳле кардед бозӣ кардед футбол футболисти гана ҳама профессионали бозӣ мехоҳон кардан бале ба надори куҷо профессионал сар мекунӣ аммо чиза файро кардагӣ як команда дар тоҷикистон ама файро кардем ба ма омадем шуморо файрод кардан аз гана файрод кард ки шуморо файрод кард аз гана командаи ваҳдат командаи ваҳдат шумо соли 2017 омадед дар шаҳри душанбе дар ҷумҳурии тоҷикистон даъват шудед ба ҳайси футболист ҳамчун футболбоз бозӣ кардед чӣ хел аст ба шумо маъқул шуд ҳамон вақт маъқул шуд омадед ҷои нав тоҷикистон сарзамини биштосу кӯҳ зиндагӣ ҳам калай ҳар рӯз дигар кара фикр мекунад дигар ҷо рафтан дидан дар кора ишам фурусай ма тоҷикистон омадӣ ма бисёр маъқул шудагӣ дар миҷара маъқул шуд бисёр маъқул шуд чӣ хел шаҳри душанбе шаҳри зебо аст ба фикри шумо прогресс боло рафтан ку бале тоҷикистон тез пешрафтаст тез пешрафтаст
тезравӣ пешравӣ тоҷикистон аз анами ёд гирифтани забони тоҷикӣ шумо маншаъ мегирад шумо забони тоҷикӣ чӣ гуна тез ёд гирифтед. Албатта кишвари мо бо суръати баланд пеш меравад. барои шумо чӣ маъқул шуд дар тоҷикистон? табиат масалан, мева, тамрин кардан, оби тоза масалан чӣ маъқул шуд? Якум тоҷик одам тоҷикай чи меҳмон қабул дили кушода кати меҳмонӣ кор мекунӣ ягон каса мебинӣ мехон кати ту гап задан айҷан кати якум насал намекунӣ меҳмон осон қабул мекунӣ ҳамин чиз дар ман бисёр форид дили кушод дорад. дили кушод чеҳраи хандон табассум қати ханда қати раҳмат комрон дӯсти азиз раҳмат. баъде ки аз гана омадед тоҷикистон соли 2000 дар клуби ваҳдат бозӣ кардед баъд оҳиста оҳиста чӣ хеле шумо тренер шудед мураббӣ шудед? мо чикалай ма чикали гӯем ҳама фикри ояндаро мекунем футболист бозӣ мекунад просто футболбоз время ҳаста ту калон шудастай бозии ту паст мешавад это 100% кора барои чи спорт спорт сол қати қувват қати ту пир шудастай қуввати ту паст мешавад ба ози ма худум бозӣ кардастай ма худум тренери кор назм мебинем назм мебинӣ ёрдам кардан ҳамин чизора ман фаҳмондан ман назм мебинӣ ҳамин кора барои ҳама ман гуфтум хоҳиш пайдо кор мекуна ёрдам мекуна гудакорай ки наметони шуморо кӯдакон мебинанд чӣ мегӯянд наврасон кӯдакон вақти саҳар кор медуроед шурӯъ мекунед сар мекунед дарса чӣ хел қабул мекунанд? кӯдакон дар ман зуд қабул мекунанд медаванд масалан комрон калеб омад интерес мешавад медави мебиёяд салом мекунад ин мисол ягон чи шудагӣ канта дер шудастай зам мезанед шумо дер кардед ягон мисол ягон проблема шудагӣ ба дер мешавад ва ё зам мезанед барои чӣ омадагӣ нест ту намебия мо мерам мо тренировка намекуна ҳамин чизора дар дили мезани ба мегӯм ва ё мара назм мебинӣ значи марам ва ёрам кори зудтар кардан дар кора беҳтарин варзиш калеб комрон варзиш худаш чӣ аст? варзиш спорт якум ман мегӯм спорт барои зиндагӣ ман ҳамкалӣ мебинӣ барои чи спорт икале дисциплина дисциплина дар зиндагӣ нестай пешравӣ ҳам нест варзиш ман якум ҳамин чизоро мебинӣ барои чи ман мегӯм варзиш зиндагӣ чикали системи ту соз кор мекуна варзишӣ ҳастай бадан ту каса тез мебирояд варзишӣ ҳаста спорт беҳтарин ман ҳамкалӣ мебинем беҳтарин имрӯз бинагони азиз бинед калеб ки дар ҷумҳурии тоҷикистон умр ба сар мебарад бахусус дар шаҳри душанбе ва бинед ёдовар мешавем ки дастаи фк душанбе дуюм дивизион манзури ман таълим медиҳад дарс медиҳад ҳамчун ба ҳайси мураббӣ ҳамчунин наврасонро кӯдаконро низ таълим медиҳад ин бисёр ифтихор аст забони тоҷикиро бинед хуб ёд гирифтааст ва хуб ҳарф мезанад бо забони нови ширини дарии тоҷикӣ ташаккури зиёд калеб биёед акнун суръата тезтар мекунем медавем ҳаракат мекунем бадана гарм мекунему кани тезтар
خب خالد اوستا سرعت پاس میکنیم تشکر زیاد اکنون تماشاگران عزیز امروز مهمانی برنامه ورزشی کاپیتان طالب یعنی کامرون شرکت دارد و میگذاریم بعد تمرین اولی شو برنامه ورزشی کاپیتان از تلویزیون ورزش ما رو همراه باشید. توبا طالب UFC کار میکنه نه طالب فکر میکنم که خالب فکر کرد اینجا مو خالب برای کامرون برای محاربای تن به تن حرکت نه خالب فوتبالیست فوتبال باز است من روی برنامه کم حرکت میکنم لیکن حرکتی پایهای خالب رو در جریان میشنویم میبینیم نمیشنویم ضربه‌هایش رو میبینیم البته ببینید عزیز خب تمرین یکم شروع میکنیم خودت چه حس میکنی چه خیلی نه من نمو کار میکنه شو این چیزا در خوره خالب یک خواهش چند سال هستی من بینندگان خیلی فکر دارن که هیچ گپ نیست نه هیچ گپ نیست هیچ گپ نیست همه هیچ گپ نیست همه هیچ گپ خب بگو چند ساله ای من سال تولد 93 سالی تولد 1993 بچه جوان هلو یوش قوی جسور من 1995 از من 2 سال کلون من 2 سال майда 95 93 значит من مسافر چه یوش خب خالب بسیار خوب وقتی که درس میتی کودک‌ها جوان‌ها مشق نشون میتی باز چی گونه خوراک اوقات میخورن مثلا نمی پیشنهاد میکنی تنرافکا کردن در کار چیزی در کار نمی همه تنرافکا فرق داره چی اوقات خوردن اینا میسو دویدن در کار کو بسیار نچه انرژی بسیار در کار اما وقت اوقات چیز انرژی میتیا کو رنگی ریس رنگی همه کربوهیدرات شاگردان میمونی که ارسیکولا بونشان در تنرافکا نه ممکن نیست نه هست که هم گاز بسیار داره رحمت خیلی کنی گپ زنید گاز برای چی ضرر دارد برای ما مثال با نورسوی مو نه مثلا برای نفس کشیدن کین میشه بیزه میشه برای ما یگون عزیز برای یک خارجی با زبان توجیکی روی سوال دادن و با زبان توجیکی جواب دادن بسیار مشکل است لیکن خالب کامرون دوست عزیز ما به یگون مشکلی با آسانی جواب میدهد بیا کامرون دوست عزیز تمرین یکم اجرا میکنیم مثلا برام حرکت میکنیم بعد میدویم 1 2 3 4 بار میبینیم بعد ایره حرکت میکنیم ما تیز دویدن نمیتونم مرام این از یعقوب من تو گفت که من مسافر اگر 2 سال فرق میکند خب میرویم با پارک میگیریم بسیار خوب بسیار خوب آماده هستی اکنون سنجشی اسطوره بدن همراه خالب عبدالربی و خالب میریم 1 2 3 برویم 1 2 3 میشینیم یک تا دیگر و پانچ بمونیم خالب چه اسم میکنی خودت نه خوب است خوبه زوره اگه نفسی من گرفت برای چی ای مرام که برای چی ما مسافر نه تو شوخی میکنی در آلمان بسیار خوب در این سن و سال حرکت کردن و دویدن و جهیدن البته مشکل نیست لیکن طرز نفس کشی حرکت بدن طرز سخنرانی معلوم می شود از من نه از خالب نه بسیار خوب خالب بیاید دویر با اکنون برنامه ما برنامه ورزشی است از تلویزیون ورزش میخواهم که دویر با سفرهای شما با کشور ما تاجیکستان با کدام منطقه های تاجیکستان سفر کرده اید؟ اینا مثل کجا رفتگی، ریگا رفتگی، نوادت، نورک، کاخوزوباد، پنج، ایسترافشان، پنجاکند، بسیار رفتگی. ولی چی فوتبال بازی میکنی؟ کمانده کتی تو سومیرم
усумери ҳамун шаҳрое ки рафтен Пулоб, Хуҷанд, Панҷакент, куни будам куҷое ки рафтед хӯрокҳо чӣ хел бомаза буданд? бомаза Чӣ хел хӯрокҳо хӯрдед? ман ҳама ҷо мерам ош мехӯрем. ман ош бисёр нағз мебинед. Ошо нағз мебинед? любой ҷо мерам ош мехӯрем. Оши брида нахӯрден? Ош брида ман як бор хӯрдагия. Чӣ хел маза? Алафо қати. Соза? Бамаза? Бо чӣ хӯрден? Ширбиринҷ хӯрден? якум акоҷ мо Тоҷикистон ширбиринҷ буд. О, дар куҷо? дар Куҷанд. Хуҷанд. мо расидем сразу мо бозӣ доштум ай Куҷанд. мо Куҷанд рафтем. якум ман диди, ман гуфтам не ман намехӯрем. ба як таҷура буд мега буд темара ман мехӯрам. Хуртобам хӯрдӣ? хуртоба ман хӯрдум. Просто ман чакар бисёр. Чакар чӣ? Не баръакс хубай ку чакар қати. Не курто акод наза акод ба мазара ина бачаи ман курто фақат мехӯрад. Қурутақича тоқа хӯрдагин қурутақича тоқа. Ба маза шура камтара. Як қурутои Тоҷикистон бисёр ба маза. Гӯшбирён чӣ? Тандур кабоб. Класс. Гӯшбирён тандур кабоб бисёр. Ин мураббие ҳаст ки ҳама чизро мехӯрдааст. Аз ҳамин хотир тавсияҳош ҳам хуб аст. Бисёр олӣ. Яъне шумо тамоми шаҳрҳои Тоҷикистона гаштед, дидед, тамошо кардед, бисёр хуб. Ва имрӯз дар шаҳри Душанбе албатта фаъолият мекунед. Калеб, акнун аз футболбозони мо киҳо барои шумо бисёр нағз бозӣ мекунанд? Ба фикри шумо масалан дар Тоҷикистон кадом футболбозе ҳаст ки масалан мисли Фатулло Фатуллоев, Нуриддин Даврун, Дилшод Восиев, Парвез Умарбоев. Парвез Умарбоев. Бисёр хуб бозӣ мекунанд. Ваҳдат Ханонов. Ваҳдат Ханонов. Манучер. да. Панҷшанбе. Панҷшанбе да Зои Ҷурабоев. Зои Ҷурабоев. Ятимов Варата. Рустам Ятимов. Би Рустам Ятимов намешавад дигар. Ба хотири ки футбол шурӯъ кардем, биёед бинагони азиз ҳамроҳи Калеб мо чӣ кор мекунем? Як маротиба ҳаракати зарбаҳо аввал бо сар, баъдан масалан бо пой якмор ҳаракат мекунем. омода ҳастед тамошобинони азиз? Чӣ хел кӯшиш мекунем? Аз як шурӯъ мекунем ё аз ду? фарқ надорад. Шумо ҳам хел бозӣ мекунед? Не. Озод? Футболист кали истода мумкин нест. Бале. Бисёр хуб, меравем. Яке ман он қадар намешавад, кӯшиш мекунам. Меравем. Хуб, як бор дигар дубли нав шурӯъ мекунем. Инҷо ман гунаҳгорам. Это моя вина. Футбол садфоиз нестай. Футбол ошибка ҳастай. Это нормал нарай. Ошибка мекунам баъд алиш мекунам сос кардан накавад. Ташаккури зиёд, меравем. Аку бо пой меравем. Халиб, мо фаҳмидем ки боз кам-кам суруд мехондаи овозхонӣ. Футболбоз, варзишгар, сароянда. Шумо чӣ хел боз суруд мехонед? Якум ҳаминҷара мехти. Аҳа. Диёри ман, ҷуманҷи мо, мазони соф. Ё мара ёдаш аба диёри арҷ, ҷуманди мо, ва бахти мо сари азизи ту баланд буд. Саодати ту давлати ту бегазанд буд. Зи дури замонаҳо расидаем, ба зери парчами ту саф кашидаем. Зинда бош эй ватан, Тоҷикистони озоди ман. Зинда бош эй ватан, Тоҷикистони озоди ман. суруди миллии кишварро донистану замзама кардан ин мояи ифтихор аст. Ташаккури зиёд. Як тамрин дигар иҷро мекунем, баъдан мегузорем боз ба саволу ҷавоб суҳбат ҳамроҳи Комрон дӯсти гироми қадри мо. Шабакаи моро тарк накунед, ҳамроҳи мо бошед. тамрини навбатӣ барномаи варзиши қавитан ёдовар мешавем ки дар меҳмонии барномаи варзиши қавитан ширкат дорад дӯсти мо, рафиқи мо, мураббии варзиш, албатта мураббии футбол клуби варзиши Душанбе Келеб
ҳамчунин номи тоҷикиаш Комрон. ҳамроҳи мо қарор дорад Комрон. хуб чӣ кор мекунем ҳозир? яъне монеҳои гузоштаи Комронро мо иҷро мекунем, медурем мебурем, баъдан зигзаг ҳаракат мекунем, пой зарба мезанем ва дар он ҷо ҳаракати пой бо ҳамин ҷанбаст мекунем. хуб омода ҳастӣ? меравем? 1 2 3. хуб пой чапа мегузорем, пой рӯзхатӣ меравем. хуб 1 2 3. поча қафас сина. Хопа. дуто 1 бомерем. 2 3. Чаба? Басай. хуб акнун ягон азиз аз сабабе ки Калеб Комрон футболбоз аст, зарбаи пӯяшро месанҷад. зарба ба ана ҳамин вакибар ба истилоҳ. Комрон нафаси ман барои чӣ гирифт? соз мешавад. фақат мегӯяд ки Абдураби соз мешавад, зиқ наша, ҳамаш нағз мешавад. беҳтарин рӯҳбаланд мегардонад. хуб Калеб, лекин сахти бад назан. Уна парум бирам. Чуҷа мехати абрад намебия. Тренировка. зинда бошед, саломат бошед. хуб Калеб марҳамат, як зап. лекин сахт зан, ҳеҷ гап нест. аввал оста, не, якум оста, дуюм камтар сахта, сеюм сахт. меравем. Башлӣ? Аҳа. Мешавад? Аҳа. Оҳо. дилаш сух ба фикрам. хуб саломат бошед. харсак ба ифтихори. Калеб нагони азиз, ин шоу барнома аст. худатон қазоват кунед ки дар барномаи варзиши қавитан, яъне тамринҳои оддӣ нест. албатта гарчанде тамринҳои оддӣ ҳам бошад, мо ҷиддӣ иҷро мекунем ҳаракатҳоро. небинед тарзи нафаскашӣ, арақи ҷабӣ нест. омодааст? Комрон низ бинед. Тренировка мекунад, кор мекунад, рак мебурад, система соз мешавад. инами рӯзи дароз мебурад, кор метавонӣ карда любой кор. тренировка намекунад, мебурои ранги ту зик шудагӣ ва ин систем хова бедор нест. тренировка мекунад, систем бедор мешавад, баъд кор метавонӣ карда. барои одамое ки машқ намекунанд чӣ гуфтанед? просто зиндагишона ва ё кам кардестай. машқ мекунад, система соз мешавад. иммунитайзешн ку бақувват мешавад. да, систем иммунитайз соз кор мекунад. грип ҳамин чизоро намечаспонад, ҳамин чизоро намешавад. бисёриҳо мегӯянд ки машқ накунед мегӯянд. баъзе одамое ҳастанд ки машқ накунед мегӯянд, машқ майиб мекунад, мешканад. якум дору машқ аст. якум дору. яъне барои чӣ мегӯянд ки машқ хатарнок ай, опасне, dangerous. dangerous одам мегӯяд машқ dangerous аст, значи намефаҳма, намедонӣ чӣ кор кардан дар кора. инами тренери зур ҳастай, тренери наз ҳастай, чикали кор кардан дар корай 100% кати ту ҳамкали кор мекунад бе ошибка. ягони азиз, ман аз замин то осмон надорам. акнун як саволи бисёр хотиримони ман. толорҳо залои варзишӣ ки дар душанбе сохта ба истифода дода шуда сохтагианд чӣ хел аст? залои калон хуб аст. ба залои масалан аврупо, франсия ва дигар давлатҳо баробар ҳаст? баробар аст. залои дар тарафи лучов рафтестай ку нав кадагия. қасри варзиш. да, это супер ай, зур ай. это классно, 100%. куҷо обозӣ аст, ҳама чӣ ҳаст. мо дар душанбе қариб 6-7 маҷмӯъаҳои бузурги варзишӣ дорем, калонанд, ки тамоми чорабиниҳои варзиши сатҳи байналмилалӣ ва ҷаҳонӣ баргузор мегардад. ва шукргузор ҳастем албатта аз сулҳу суботи кишвар, тинҷию оромии давлати соҳиби соламон Тоҷикистони азиз, ки имрӯз бинед меҳмонҳо низ омада ҳатто умр ба сар мебаранд ва кору пайкори худро дар кишвари азизамо Тоҷикистон ва шаҳри дилрабоямон Душанбе пеш мебаранд. ин моҳи ифтихор аст ва яке аз нафарҳое ки имрӯз муваффақ гаштааст дар кишвари мо мураббӣ аст, албатта дар клуби варзиши Душанбе. Калеб Комрон наврасон кӯдаконро дарс медиҳад ва ҳамон наворе ки видеое ки дар интернет шумо дидед, кӯдакона рӯҳбаландӣ мотиватсия метиҳад, ана ҳамин нафар аст Комрон Калеб, ки бисёр
хушҳол кард. Кӯдакон майда дорад ку ай 7 сола то 15 сола ҳастай. Мо 22 март то 28 март амин соли 2010 таваллуд кардагӣ ку мо мусобиқа дорем ай Казахстон. Аз Қазоқистон. Да, ССКА Москва мебиёяд, Спартак Москва мебиёяд, Буньярдо Узбекистон, Пактакор Узбекистон, FC Tego ай Киргизстан ва ё мебиёяд ози мо гуфтаста ки намин футболбоз ҳастай мехоҳон қати мо рафтан ай соли 2010 таваллуд кардагӣ 2011-2010 таваллуд кардагӣ метавони омадан мо қабул мекунам мо якҷоя мерам барои Тоҷикистон ба пеш барои Тоҷикистон боло рафтан. Зали шумо дар куҷо аст ҷои машқтон? Мо дута ҷо ҳастай тарафи Дуарс ҳастай Ремсдор машқ корхона баъд лицей президентский Калени дрони мактаб лицей президентии байналмилалии Калени дар муҷа мо тренировка мекунам ай суати 5 то суати 7. Тамошобинони азиз, фарзандони кӯдакони худро оварда ба назди ҳамин мураббӣ келин гузоред, тамрин мекунад. Фарди касбӣ аст, ҳирфаӣ аст албатта дар ҷодаи худ, дар кори худ. Ва ман бовари комил дорам ки имрӯз дар барномаи мо яке аз чеҳраҳои албатта шинохтаи кишвар низ гӯем хато намекунем, чун ситораи футбол аст. Имрӯз ҳамроҳи мо қарор дорад. Глеб яъне Комрон дӯсти мо. Мо акнун дӯстӣ мекунем. Хуб, ман Абдураббӣ албатта варзишгари футбол не, лекин UFC як ҳарбои шарқӣ. Бисёр хушҳол шудам. Ташаккури зиёд Глеб барои дар барномаи варзиши Қавитан ширкат варзидан. Бисёр хушҳол шудем, чун наврасону кӯдакон аз телевизиони варзиш моро тамошо мекунанд, лаззат мебаранд. Ман хоҳиш мекунам як бор ана ҳамун видеое ки гуфтӣ ку дар навор барои кӯдаку хато кардӣ, рост шад, ҳамун гапоро як бор дига дар барнома гап зан. Барои чи шумо кор намекунӣ? Се кас дар мобайн ай командаи морай ва ё ду касай. Барои чи ва ё бозӣ мекунад, мо бозӣ намекунад. Просто мо нигоҳ кардастан. Мо кор намекунем. بازی اصلا نکن نیستن پاس بگیری بگی یمان کسا پاس بوده تمام بازی را چوبا میگیری نگاه میکنی گشتن کار نمیکنی برای چی آمدی بازی کار نمیکنی باید دو کس ما سه کس با می دو کس باید بازی کردستای این رو баландӣ баҳри шумо буд ва бори дигар ифтихор мекунам ки як фарди хориҷӣ омада бинед забони дарии тоҷикиро, забони ширини тоҷикиро чӣ гуна зебо талаффуз мекунад ва ба саволҳои мураккаби ман ки тоза ба забони адабӣ масалан ман ба он суолгузорӣ кардам ҷавоб доданд. Ташаккур. Агар дар охир ягон гуфтанӣ дошта бошен барои мухлисо, тамошобино марҳамат, барномаро ба анҷом мерасонед. Рамат барои Тоҷикистон мара қабул кардагиай. Тоҷикистон обод боша, хушрӯ боша, ҳамавақт боло рафтан намекунад. Саломат бошед. Шумо бисёр калимаҳои зеборо талаффуз кардед. Тоҷикистон ҳамеша сарбаланд, мардуми Тоҷикистон ҳамеша сарбаланд бошад. Дар кишвари мо сулҳу субот, тинҷу оромӣ ҳамеша пойдор бошад ва ҳамаи мо ҳамеша тинҷу ором бошем. Ва пеш аз ҳама ба варзиш машғул шавем, солиму қавитан бошем албатта. Хайр. То барномаи дигари шоу барномаи варзиши Қавитан аз телевизиони варзиш.